این نرخ نو بیاد بلند رفتگی دو ماه پیش 50 سومون بود. یهمو خوشحال میدیم از فصلی تابستون میبود گوشت از آش نشده که یهمو خوشحال از همه جا سبزی دخواه است الفو برای خواه این وزنی میکنه 60 سومون یک کیلو گوشت. марҳабо мирзоева соҳибхоназан имрӯз 1 килограмм гӯшти лахмро бо нархи 60 сомонӣ харидорӣ намуд. гуфт толи чанд моҳ аст ки нархи ин маҳсулот тағйир намеёбад. ин ҳолат ба вазъи молиявии оила таъсири манфӣ мерасонад. марҳабо мирзоева мегӯяд қаблан 1 килограмм гӯшти устухондорро бо нархи 35-40 сомонӣ ва гӯшти лахмро бо нархи 50 сомонӣ харидорӣ мекарданд. ҳоло бошад гӯшти устухондор 45 сомонӣ ва 1 килограмм гӯшти лахм 60 сомонӣ арзиш дорад. якбора қимат шудани нархи гӯшт харидоронро нигарон кардааст. Ekon odam oftas ki 60 som boşdan bir röğan teftos. İn röğan azon no töri nemi biyot. İn röğan o muni röğan hamma şmo memuna. Röğan azon göçtür kıymatlar netin mo töri nemi biyot. Mo girat mo göçtür röğan 40 somoni am ke dodam girim ustagon aşkedi. 200 gram röğan nim kilo göç 300 gram ustagon girat 40 som mefroshim. Kamu qarora birorto лахм ники умуман наметим ким набоша. фурӯшандагон дар ҷараёни наворгирӣ ба мо таъкид намуданд ки қимат шудани гӯшт аз онҳо вобаста нест. ин ҳолат гӯё аз гарон шудани ғизои чорво асосан кунҷора вобаста аст. хуршед рустамов яке аз фурӯшандагони бозори марказии панҷшанбе аст. ӯ гуфт гӯшти равғандори лахмро метавонанд то 55 сомонӣ фурӯшанд, аммо ба гӯшти лахми равғандор чандон талабот нест. Себеби қимат шавӣ хошок ем қимат ин чиза ҳозир мо мисол як нармани нархи негирим одамо тӯри намебиёд. ҳозир мебиёд 60 сомон гӯемам те мегӯяд бо жалоб мекунад жалоб зе мекунад розиги худаш ки хердост мисол ин ҳамо қай мисол. дар дӯконҳои гӯштфурӯшии бозори марказии панҷшанбе харидорон кам ба назар мерасанд. ин ҳолат шояд ба гарон шудани нархи он вобастагӣ дошта бошад. яке аз харидорон гуфт барои парвариш кардани чорво маблағи зиёд лозим аст. аз ин рӯ ӯ шикоят надорад. албатта қонун мекунад. мо худамо чорводорро мекунем. мо худамо шароити мола медониш ки хӯрок вориш қимат. як кило кунҷалатон фалон қа якта престон фалон қа нигоҳ бун қиин шароит вазъ барои мо хӯроквориш арзон шавад ва хуш арзон шавад нам арзон мешавад. масъулони бозори марказии панҷшанбе зикр намуданд ки барои бо нархи устувор ба фурӯш гузоштани гӯшт корбарӣ намуданд. ба гуфти масъулин нархи ҳозираи гӯшт дар бозорҳои тоҷикистон нисбат ба бозорҳои дигари осиёи марказӣ арзонтар аст. дар ҳақиқат тамоми маҳсулотҳои аввалин дараҷа нисбат соли гузаштагиро нигоҳ карда ё яххел ё арзоншудагӣ ба ғайр аз гӯшт. дар ҳақиқат гӯшт ҳамин рӯз ба бозори марказии панҷшанбева нарха 45 сомон фурӯхта шуда истодааст. ин нарх гирди атрофи шаҳр багирим агар аз он ҷумла ноҳияи дигар шаҳрро багирифтагинда нархаш арзонтар мебошад. дар ҳақиқат яктанимта камбизоатҳо ҳаст. мо қассобоба гуфта мондагӣ ҳамошонба ки яктанимта омада роҳбарияти бозор ба мо ба муроҷиат мекунанд. аз он ҷумла қассобои худаш биям муроҷиат кунанд. 1 сомон 2 сомон арзон кадаям досодиян. ина мо пешакӣ гуфта мондагӣ қассобоба камбизоатҳо омада истода муроҷиат кунанд. 1 сомон 2 сомон арзон кадаям досодиян. дар маҷмӯъ муаммои гарон шудани нархи гӯшт аз қимат шудани ғизои чорво вобаста гардид. бино ба маълумоти шӯъбаи чорводории сарраёсати кишоварзии вилояти Суғд 661 000 саршумори чорво мавҷуд аст. то ба имрӯз 18 275 тонна гӯшт истеҳсол намудаанд. ин нишон дод нисбат ба соли гузашта 462 тонна зиёд мебошад. зиёд намудани истеҳсоли гӯшт ва паст намудани нархи имрӯзе ки дар бозор чхелиги дида истодааст рӯз аз рӯз боло рафта истодааст. кишоварзон пеши ғайрат намуда истоданд ки нархи бозорро паст намоянд ва 1 килограмм нархи кунҷова ҳамин рӯзо дар бозор аз 4 сомон то 4 сомон 30 дирам ташкил медиҳад. як килограмм сабуси ки барои мурғ вай мешад истеҳсол мешад 1 сомону 15 1 сомону 20 дирамро ташкил медиҳад ва истеҳсоли гандум нест 2 сомон 20 дирамро ташкил медиҳад. барои ҳамин камтар болоруи нарх ба миён омадааст ва истеҳсол мо кӯшиш дорем ки истеҳсоли гӯштро моҳ ба моҳ сол ба сол зиёд намоем ва
фурӯшандагон барои аз ҳар гуна ҳашаротҳо ба хусус магаз эми нигоҳ доштани гӯшт маводҳои кимиёвии безараркунанда истифода мебаранд. Аммо суоле ба миён меояд, ки кафолат медиҳад, ки дуди аз он хорид шуда ба гӯшт ва саломатии инсон зарар надорад. гузориши Гулҳаё Камолзода ва Наим Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.